якта зана илм тедага ва ҳамаи оила тарбия мекунад. барои ҳамон агар ки шумо хоҳед ки фарзанде ба ақлу тавонои зирак дошта бошед, оилаотона хононед. заноа илм додан дар кор, ҳам илми ин дунё, ҳам илми охират, ҳар душа омӯхтанаш дар кор. ваё агар наомӯзад, фарзанда тарбия кардан наметавад. чунки ки фарзанд, модар барои фарзанд як мадрасаи фарзанди модарай. ману шумо беруна дар ҳастем, фақат ин шаб он шаб мебиёем, ранги гостинса мебиед ку, гостинса барин мебиед, хоб мекунед, мехезен миред. инам ҳамон хел барин. барои ҳамон баъд фарзанда бисёртар модараш тарбия мекунад нисбати падар. барои ҳамин қадар оилаҳотон ба ёрдам кунед, дастгирӣ кунед оилаҳотон ба ки ваё ба фаҳм бошанд, ба илм бошанд, ба ақл бошанд. чӣ қа оилатон ҳамон кори шумо кардагия фаҳмаду, ҳамон кори шумо кардагӣ ба таваҷҷӯҳ кунаду, ҳамон муддат ба шумо ба ҳам ёрдам кардан метавад, ҳамон муддат ба шумо ба ягон идеяҳои хубаша додан метавад.